сафари кории президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи тоҷикобод аз ифтитоҳи бинои нави маъмурии ҷамоати деҳоти зарафшон оғоз гардид. иншооти навбунёд дар заминаи дастгириҳои ҳамешагии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба истиқболи ҷашни бузургу муқаддаси миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон сохта шудааст. президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон ифтитоҳи бинои навро дар рӯзҳои таҷдили сазовор аз ҷашни бузурги миллӣ солгарди навбатии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ба кормандони деҳоти зарафшони ноҳияи тоҷикобод табрику таҳният гуфтанд. бинои ҷамоат аз ду ошёна иборат буда дорои 7 ҳуҷраи кории барҳаво ва як маҷлисгоҳ мебошад. масоҳати иншоот 141,136 метри мураббаъро ташкил дода бо харҷи 1,500,000 сомонӣ қомат афрохтааст. ҳуҷраҳои кории бино бо мизу курсӣ, ҷевон, компютер ва дигар ҷиҳози зарурӣ барои пешбурди фаъолият ва расонидани хизмати баландсифат ба аҳолӣ муҷаҳҳаз мебошанд. намои берунии биноро унсурҳои меъмории миллӣ ва сохтмонии муосир назаррабо кардааст. корҳои сохтмонӣ дар иншоот соли 2021 оғоз гардида бо ҷалби бинокорони маҳаллӣ бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба меъёрҳои меъморӣ ба истифода дода шуд. саҳни биноро гулҳои мавсимӣ ва сабзкорӣ зебу зинат мебахшад. солҳои хеле зиёд буд ки ҷамоат бинои худ надошт. дар як бинои иҷоравӣ фаъолият доштем. имрӯз мо шукронаи истиқлол мекунем, шукронаи пешвои миллат ҳам мекунем, маъзами миллат ҳам мекунем ки бо дастгириҳои бевоситаи пешвои маъзами миллат дар як ноҳияи дурдаст имрӯз аз ҳисоби маблағҳои бюҷети ноҳия, бюҷети маҳаллӣ як бинои хуштарҳ замонавӣ сохта дар арафаи ин ҷашни истиқлол ба истифода дода шуд ки аз ин мо кормандони дастгоҳи ҷамоат хеле миннатдор ҳастем аз ҷаноби олӣ ки моро дастгирӣ мекунанд ва дар навбати худ уҳдадор мегардем ки сатҳ ва сифати хизматрасониро ба аҳолии маҳал дар сатҳи хеле боло қарор дода мин баъд хизмати мардумро дар сатҳи олӣ ба ҷо биёрем. мавзеъе ки мо истодагием як мавзеи санглох буд 2 сол пеш. мана бинем ки дар ҳамин як мавзеъе ки мо истодагием ҳамагӣ масоҳати 1.5 километр ташкил мекунад. дар ин ҷо як чандта марказҳои хизматрасонӣ ташкил шудагиай, маркази хизматрасонии техникӣ, аз ҷумла як дута ҳамомхона, толори варзишӣ барои ҷавонон фаъол ҳастанд ки дар шароити тобистону зимистон фаъолият доранд. дар ин ҷо бачаҳо ба тамрини гӯштин, ба тамрини бозиҳои сабук машғуланд. аҳолии ҷамоати деҳоти зарафшон наздики 6300 нафарро ташкил дода дар ҳудуди он 2 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ва як муассисаи ибтидоӣ фаъолият мекунад. дар деҳоти зарафшони ноҳияи тоҷикобод 5 деҳа зафаробод, шинг, гулистон, шаҳристон ва сафедорон мавҷуд аст. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон баъди шиносоӣ бо шароити корӣ дар иншооти нав кормандони деҳоти мазкурро вазифадор намуданд ки дар асоси қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии тоҷикистон фаъолият намуда ба мардум софдилона ва баландсифату саривақт хизмат расонанд.